Ана имрӯз худо хоҳад бор мегирем, бор ман абоде дар дасташон бор. Мошина худо хоҳад тайёр. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. Бародари азиз, анаки дарои мошинам гӯяд агар кушо мекушам, ҳама мошино худо бошед пур аз Москва сар карда инҷо омада Перм, Свердловский област Перма бороша ҷамъ карда дар худи Екатеринбург шерои нар. Аллоҳ баракатона диҳад, Худованд бо аз ин ҳам зиёдтар қувват гиред. Мана инҷо бо овардан ҳозирам дар гирифтани мошин дар барафтам дар телефон кунам ки борои гир. Худо ба шукр раҳмат барои бовариятон ки мо зиёда аз қариб таги 20 тон бор ҷамъ кардем, бародари азиз. Мана инҷо сета мошин, мана ин мошино сета мошин дар инҷа Пежо чорумаш. Худо хоҳад бо дар қафои Пежо мо мегирем. Валдай, Валдай, прицеп. Прицепа мезанем иншоалло. Ине бинед, алҳамдулилло дар дорони мошина бор мардум оварасан, отказ кардан наметонем. Он даруна гиред ако. А бори кия нама? Нависаги аку? Сарвода, сарвода, сарвода. Бародари сарвода, бародари махшеват, бародари марзиш, бародари варзи манор, ҳама тайёр шунед муротон. Иншоаллоҳ дераш як ҳафта ба худо хоҳад айни бимешем. Ине хушом намеғалт мекунед. Маҳкам. Ҳа? Маҳкам. Маҳкам. Мана бародари худо бошед, сета мошин тур. Онҷо Пежоям тур, алҳамдулиллоҳ. Мана ин бародарам ороси овардагӣ худо хоҳад. Ин бор куҷо мана рафтед? Бароси овардагӣ. Бародари Екатеринбург, бародари уммат Тоҷикистон, чӣ хеле ки ваъда кардем 10 сентябр, мана ҳамин рӯз 10 сентябр, мана Пежо пур, ҳамин рӯз худо хоҳад роҳ мебурем. Инҷа Сангистон, бори Сангистон. Ман ин тараф. Худо ба шукр мана ин мошини дуюм. Бе эсар бе. Инҷа балондаам гире, скутерам гире, велосипедам гире. Ха худо хоҳад боро то бародари азиз ҳамааш иншоалло соғ саломат. Дераш як ҳафта худо хоҳад айни бимешад. Пойнанги, пойнанги. Инам гире, абора ба поён гире. Худо ба шукр ин борам велосипед сар карда, мана инҷа халадерия ҳама чиз ҳаст бародари азиз. Анда занед. Бародари азиз, мана худо ба шукр ин мошини чорумам аст. Чорумам пур мана. Алҳамдулиллоҳ дивана да ай кунӣ мардум. Мошина мана тарози нав ханда занед, шере нав. Ҳамин чизае дар кори фиха гирифта рой кардан гирифт. Худо ба шукр мана инҷа пеши мошинам гирифт. Ҳама ҷо пур. 10 сентябр шерои Аллоҳ имрӯз. Худо хоҳад дераш 15 16 худо хоҳад аз Хуҷанд, Хуҷанд медоред иншоаллоҳ. Ха Худованд барораш тиҳад дуо гӯед. Бародари азиз, рай рӯ осон не. Ин кор кори на самом деле қин, бародари азиз. Дуо кунем ки бародаро соғ саломат рафта расанд. Ха шерои Аллоҳ дарши бо навор мекунем. Худо хоҳад бо дар роҳ рафтанашо ҳамеша наворша тамошо кунед. Бародарои Екатеринбург, раҳмат барои бовариятон. Бародарои бекор хона бекор нашинед, номераи манам дар зери навор мешавад. Ба кор қабул мекунем. Бародаро, модаро, хоҳаро, ҳамаям. Рой сафед ако. Меред охе точно? Чорта бояд боша. Бекор хона бекор нашинед, номерои ман дар зери навор мешавад. Занг занед, иншоаллоҳ кор аз 2000 сар мешавад, боло то 2500 шогирдо кор кардистон, то 3000 кор кардистон. Гап аз худи одам, аз худи одам вобастагӣ дорад. Шустра кор кунед, мисол ягон машин каш ба кор кунед, хлебзавод дорем, мисол як бародарро роҳӣ кардем, аз 1900 ҳозир 2500 гирифта истоданд.